салом тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки аксарияти шумо медонед, ҳозир ман дур аз ватан мебошам, тоқа, дур аз падару модар, дур аз зани меҳрубон ва фарзандони ширинам. Ва имрӯз хостам каме влог снимат кунам оиди чӣ тавр ба худ таом тайёр кардан ҳангоме ки зан дар бар набошад. Ва имрӯз мехоҳам ба шумо тарзи осон тайёр кардани шӯрборо нишон диҳам. Як намуд шӯрбое ки мумкин ки шумо ин хел шӯрборо тайёр кардагӣ ҳастед ё ин ки умуман бо ин тарз шӯрбо тайёр намекунед. Ва мехоҳам имрӯз нишон диҳам бо кадом тарз ман ба худ шӯрбо тайёр мекунам ва истеъмол мекунам. Хуш тамошобинони гиромӣ, барои тайёр намудани шӯрбои мо бо тарзи осон ба мо маҳсулотҳои зерин лозим мешавад. Пеш аз он ин чеснок мебошад. Чеснокро ман дӯст медорам, барои ҳамин як сарашро як лухт истифода мебарам. Шумо агар чеснокро дӯст надоред, метавонед як ё ду зубчикашро истифода баред барои шӯрбо. Инчунин барои мо лозим мегардад пиёз 3 дона, картошка 5 дона, як то сабзии калонтар, ним парра карам, 2 намуд приправа, рӯғани семечка, инчунин намак ва чӣ хеле ки мебинед гӯшти мурғ. Гӯшти мурғ ҳалол мебошад, чунки мо мусулмон ҳастем ва чизи ҳалол мехӯрем. Тамошобинони гиромӣ, хуш акнун сар мекунем. Ин ҳама маҳсулотро ҳаракат мекунем ки майда реза кунем, чунки дар вақти хӯрдани шӯрбо ҳаловат баред. Анакун пеш аз майда кардан дегро мемонем, метаспонем, рӯғанро мерезем. хуш тамошобинони гиромӣ, якум аз майда кардани чеснок ва пиёз сар мекунем. Пас аз он сабзию ним парра карамро. Тамошобинони гиромӣ, чеснокро майда кардем, пиёз ҳам майда кардем. Ҳозир дег тасбита истодааст. Чеснок ва пиёзро ба дег мепартоем. Чӣ хеле ки мебинед, рӯған таспид. аввал чеснок ва пиёзро ба дег мепартоем. берён шудан гирад. То берён шудани ин маҳсулотҳо сабзӣ ва карамро майда реза мекунем. тамошобинони гиромӣ, карам ва сабзиро ҳам майда кардам. ҳаракат кунед, чӣ хеле ки гуфтам дар боло, ҳама маҳсулотҳоро майдатар реза кунед, зеро ки аз хӯрдани шӯрбо ҳаловат баред. пиёз ва чесноки мо бирён шуда истодааст. ҳозир бошад ай болои ин сабзиро меандозем ва намак мепошем. хеле ки дидед, тамошобинони гиромӣ, ҳамаи маҳсулотҳо бо тарзи майда реза карда шудагӣ аст. намак мерезем, камтар приправа добавид мекунем, камтар мепошем ва омехта мекунем. каме ози ҳамаи ин маҳсулотҳо берён шавад, ай болош карамро мерезем. шумо мумкин гӯед чаро ман гӯшти мурғро наандохта истодам. ба шумо гуфтаниам ки гӯшти мурғ тез мепазад. барои ҳамин ман гӯшти мурғро ҳаракат мекунам ки дар охир пеш аз картошкаро андохтан андозам. тамошобинони гиромӣ, акнун мегузарем ба майда кардани картошка ва инчунин
гӯшти мурғро намак кардан дар кор аст. тамошобинони гиромӣ, сабзи, пиёз ва чеснок камтар берён шуд. Акнун метавонем ки карамро рехта омехта кунем. зеро ки карам ҳам мисли гӯшти мурғ тез мепазад. ва ман камтар мушкил аст навор кардан, зеро ки ба як дастам кофта истодам, ба дасти дигар бошад телефонро қапидагӣ. Карамро ҳам андохтем. тамошобинони гиромӣ, акнун ҳаракат мекунем ки муддати 10 дақиқа ҳамаи ин бериён шавад. хуб бериён шавад. Баъд аз болояш метавонем картошка ва гӯшти мурғро андозем. тамошобинони гиромӣ, картошкаро реза кардем, мурғро намак кардем. Гуфтаниам ки тамошобинони гиромӣ, картошкаро бо тарзи кубик кубик майда кунед, беҳтар мешавад. ҳозир бошад дар дег карам, сабзи, пиёз ва чеснок бериён шуда истодааст. аз болояш мурғ ва картошкаро меандозем. хуш, тамошобинони гиромӣ, маҳсулотҳои мо камтар бериён шуданд. акнун гӯшти мурғро меандозем. гӯшти мурғро мемонем ва ай болояш картошкае ки тарзи кубик кубик майда карда будем мерезем. ва аз болои ҳамаи ин приправаи дуюмро истифода мебарем. приправаи дуюми мо ин специальная приправа куриный мебошад барои гӯшти мурғ. камтар меандозем ва ҳамаи инро омехта мекунем. ман як даста иқа удобне нестай, чунки як дасти дигар ҳама телефон дошта истодам. ҳаракат кунед, омехта мекунед. камтар муддати як 5-10 минут ҳама ин тушица мешавад. болои кастрюлро мепӯшонед, тушица мешавад. баъди 10-15 минут аз болояш оби ҷӯш мерезед. тамошобинони гиромӣ, 10 минут ҳама ин зебогӣ тушица шуд. акнун ай болояш оби ҷӯш мерезем ва муддати 30 минути дигар меҷӯшонем. ҳамхе мерезем ва сарпӯши кастрюларо мепӯшонем, зеро ки тезтар ҷӯшад. боз баъд кушода мемонем ва алобашро паст мекунем ки бадтар камтар сустар ҷӯшад. ҳамхе мепӯшонем ва муддати 20 минут назар мекунем. тамошобинони гиромӣ, шӯрбои моям қариб ки тайёр шуда истодааст. ногуфта намонад ки боз ба даруни шӯрбо 2 қошуқ томатнаи паста андохтан лозим аст. тамошобинони гиромӣ, шӯрбои мо ҳам бо тарзи осон тайёр шуд. манач хеле ки мебинед тамоми маҳсулотҳое ки дар дохили шӯрбо аст бо тарзи майда қима карда шудаанд. акнун мечашем, таом мекунем ва боз ба кор меравем. тамошобинони гиромӣ, влоги имрӯза ҳам ба охир расид. ман ба шумо нишон додам чӣ хел бо тарзи осон як намуд шӯрбо тайёр карданро. ба ҳамаи шумо тану ҷони сеҳат талаб менамоям. аз даргоҳи худо дар амони худо бошед ва ҳеҷ гоҳ рӯҳафтода набошед. хайр, тамошобинони гиромӣ, то дидори оянда.